Охирин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 3 апрел ин мавзӯъҳоро дорем. Истифодаи шаҳодатномаи ронандагии миллӣ дар Русия манъ мешавад. Муҳоҷирон ба идораи полиси рӯи Екатеринбург рехтанд. Модар ва ҳамдиҳагони Далерҷон Мирзоев, яке аз гумонбарони ҳамла дар Крокус, мегӯянд, бовар надоранд, ки ӯ дар ин ҷиноят шарик шуда бошад. Ва бо гузашти 2 сол аз куштори ваҳшатнок дар шаҳраки Бучаи Украина то ҳанӯз ҳуввияти даҳҳо ҷасадро маълум накарданд. Дар Екатеринбург рӯзи 1 апрел муҳоҷирон дар назди идораи полиси ро талотум ва кашокаш карданд. Изёми бузурги шаҳрвандони хориҷӣ талош доштанд шаҳодатномаи ронандагии миллиро ба Русия иваз кунанд. Наворҳоро аз ҷои ҳодиса як қатор расонаҳои Урал нашр намуданд. Аз дирӯз қонуне ба иҷро даромад, ки тибқи он муҳоҷироне, ки шаҳрвандии Русия ё иҷозаи иқомат гирифтанд, бояд ҳуҷҷати ронандагиашонро иваз кунанд. Рӯзноманигорон теъдоди муҳоҷирони дар навбат бударо тақрибан 200 нафар ҳисоб карданд. Дар навор дида мешавад, гурӯҳе аз онҳо кӯшиш доранд ба дохили бино ворид гарданд. Кормандони полис аз муҳоҷирон тақозо намуданд, ки навбатро риоя намоянд. Дар шӯъбаи ноҳиявии полиси ро гуфтанд, бо сабаби зиёд шудани муроҷиаткунандагон чанд қабулгоҳи нав боз карда, 5 нозири давлатии иловагиро ҷалб намуданд. Ҳамчунин таъкид шуд, ки идораи полиси роҳ дар рӯзҳои истироҳат кор мекунад. Тибқи тағйироти нав, агар аз гирифтани шаҳрвандии Русия ва ҳаққи иқомати зисти шахс дар ин кишвар 1 сол гузашта бошад, ӯ бо шаҳодатномаи ронандагии миллӣ, аз ҷумла тоҷикӣ, ҳаққи рондани мошинро надорад ва бояд фавран онро иваз кунад. Дар ҳолатҳои дигар ронандагон барои иваз кардани ҳуҷҷат 12 моҳ фурсат доранд. Модари Далерҷон Мирзоев, яке аз гумонбарони ҳамла дар Крокус, аз мақомоти Русия талаб дорад, ки парвандаи писарашро мунсифона баррасӣ намоянд, зеро бовар надорад Далерҷон дар амали террористӣ даст дошта бошад. Вай ҳамчунин аз латукӯб шудани писараш, ки аксу наворҳои ӯро дидааст, изҳори нигаронӣ намуда, мегӯяд, чунин рафтор дар нисбати фарзандаш қобили қабул буда наметавонад. Хабарнигорони Радиои Озодӣ Алишер Зарифӣ ва Амир Исоев бо модари Далерҷон Мирзоев ва дигарон суҳбат намуданд. Бегуноҳ фарзандум гуноҳ надорад. Ҳамаш таҳмат ҳақиё. Модари Далерҷон Мирзоев, яке аз гумонбарони ҳамлаи маргбор дар Москав, мехоҳад ба ин пурсиш посух ёбад, ки чаро ба писараш туҳмати терроризм бор мекунанд. Ӯ ба хабару наворҳое, ки атрофи писараш дар интернет пахш шудаанд, шинос шудааст. Писари ма дар он вақти дуруни шиша будагиш, ман ҳамуҷада медонам, ки аввай писари май. Ва ӯ хеле ваё нишон метиҳанд, ваё бузбала бузбала, фарзанди ман нест ӯ одам. Чӣ ба ё дар берун рӯшон кушода, дар дуруни вай рӯи ваёро маҳкам мекунанд. Ваё бузбалаям, вақте ӯ чие кадагаи дасти ӯ мардак, ҳамун бачае, ки корда мегирад, чӣ коре мекунад, браслет дорад. Бузбала бачаи сабтафед майке кабуд дар дурун шитагиян съёмка кадастиян, ишора мекунад, ки дара маҳкам кунӣ. Ҳами ваёро мо тамошо кардагием. Далерҷон 2 рӯз қабл аз ҳодиса ба модараш тамос гирифта будааст. Дар 20-ум чи вай регистратсияш тамом шудагӣ буд, вай Новосибирда буд. Баъди ҳамуҷа гуфт, ки очаҷон, ред сахт рафтестай, яке меқапа депорт мешавем, гуфта, дига Москва омада наметонем. Гуфтам, е майли, хез биё. Гуфт, ки очаҷон, ман то 25-ума дар хона мешавам, регистратсиям буд, мешавам, мегам, меқапан, депорт мекунам. Гуфтам, хез биё болои сари кӯдакот, агар дида боши хонаша, авҳолша рафта, ҳамун хонаро диде. Ин зан мегӯяд, 7 рӯз дар бозпурсии мақомоти тоҷик қарор доштааст ва дар ин миён як баёнот барои муфаттишони рус низ дар бораи писараш навиштааст, вале мустақиман худи онҳоро надидааст. Ба нақли наздиконаш, Далерҷон дар шаҳри Новосибирск дар манзили амакбачааш ба сар мебурд ва кораш таксиронӣ буд. Модар мегӯяд, писараш дар суҳбат ба онҳо аз даромади кам шикоят мекард. Далерҷон Мирзоев, яке аз гумонбарон ба ҳамлаи террористӣ дар шаҳри Москав, дар ҳамин маҳалла, яъне маҳаллаи Галахонаи ноҳияи Рӯдакӣ, дар ҳамин манзил бузург шудааст. Ҳамсояҳои ӯ дар суҳбат ба мо нақл карданд, ки Далерҷон дар гузашта ба таксиронӣ машғул будааст ва муносибаташ бо атрофиён хуб будааст. Мо ҳамин хабарро шунидем, ҳамин тамоман хиёле кардем, ки ҳамин Як ба ҳамин банди дили химон, ҳамин фарзанди химон кандиян, гирифтиян. Ҳамин бовари мо тамоман нест мо дар ин бача. Бисёр бачаи хуб буд. Ин тамоман ҳамин як гӯё мурчаро озор намедод охи. Бачаи беҳтарин буд охи. Дар як қадамра мо дар як ҳавлик бигем, як ҷое ма қариб 15 сол дар кӯчаем. Хуб хизмат мекард, мисол мардак мо набуд, муҳоҷират буд, як ҷои кӯдакам дар мекард, чи Далерҷон, ҳамира духтур бурдан дар кор. Ин хе гапи не гуфтагӣ надошт вай. Далерҷон дар мактаби деҳа таҳсил намуда, баъди хатми он ба муҳоҷирати меҳнатӣ ба Русия рафтааст. Хидмати ҳарбӣ ва дар донишгоҳе таҳсил накардааст. Дар мактаб бо баҳои 3 ва 4 мехондааст. Дар давоми таҳсилаш бачи хуб буд, бачаи ором, бачаи бисёр хуб буд ва бачаи бисёр маслиҳаторо ҳам буд. Ба бачаҳои пас қафомонда бисёр ёрӣ ҳам медод ва ба кори ҷамъиятии мактаб хуб иштирок мекард. Вазъи саломатии ҳамсари ӯ бо шунидан ва дидани хабару аксҳои шавҳараш бад шуда, таи 3 рӯз дар беморхона бистарӣ шудааст. Ҳоло дар манзили модар табобат мегирад. Далерҷон ба хуштоманаш низ тамос гирифта будааст. Ҳабдаҳамда занг зад, гуфт, ҳам пул рӯй кард, 800 сомон пул партохта. Холаҷон, ира биги, кӯдакҳои мада барои сарбасари Рамазон продукта биги, холаҷон, бо ман насиб кардагӣ боша, ба 20-ума ҳамуҷа мешавам, 20-умда мерам, 20-умода вай дорум, мерам, 26-умода хонада мешавам, гуфта. Ин манзили худи Далерҷон Мирзоев аст, ки як кӯча болотар аз манзили падар ҷойгир буда, 6 моҳ пеш ба ин ҷо кӯч бастааст. Ҳамсар бо чаҳор фарзандаш баъди боздошти ӯ аз ин ҷо ба манзили волидон мераванд. Далерҷон Мирзоеви 32сола яке аз чор гумонбари асосӣ дар ҳамла ба маҷмӯаи Крокус Сити Ҳол аст. Мақомоти Русия мегӯянд, ӯро дар Брянск боздошт кардаанд. Дар наворе дар шабакаҳои иҷтимоӣ, ки иддао мешавад лаҳзаи боздошти Далерҷон Мирзоев аст, ӯро аз болои як дарахт ба поён фароварда, ба дастонаш завола мезананд. Замони боздошт ӯ бо тарҷумон суҳбат мекард, ҳарчанд наздиконаш мегӯянд, ӯ русиро медонист. Чаҳор шаҳрванди Тоҷикистон ба куштори мардуми бегуноҳ дар толори консертии Крокус ва панҷ нафари дигар барои мадад ба онҳо муттаҳам мешаванд. Ҳамлаи маргбор ба Крокус Сити Ҳоли Москав шаби 22 март сурат гирифт. Дар ин ҳодиса 140 нафар ҷон бохта, даҳҳо тани дигар захмӣ шуданд. Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон боздошти гурӯҳе аз шаҳрвандони ин кишвар барои омодагӣ ба ҳамлаи террористӣ дар арафаи иди Наврӯзро хабари носанҷида ва иғвоангез номидааст. Пештар хабаргузории Ройтерс ва расонаи маҳаллии Азия Плюс ба нақл аз манбаъҳои худ аз боздошти нӯҳ кас хабар дода буданд. Чанд манбаи Радиои Озодӣ низ тасдиқ карданд, ки ҳудуди 20 нафарро дар Тоҷикистон ба гумони омодагӣ ба ҳамлаи террористӣ дастгир карданд. Мақомоти Тоҷикистон ин хабарҳоро ба маҳзи нашр шуданашон расман тавзеҳ надоданд, вале Кумитаи амният дар изҳороташ дар рӯзи 3 апрел гуфтааст, ки ин хабарҳо асоси воқеӣ надоранд. Маъмулан мақомоти тоҷик хеле кам дар бораи боздошти гурӯҳҳои террористӣ ба матбуот хабар медиҳанд. Танҳо дар нишастҳои матбуотии солона ба таври умум омор меоранд, вале ҷузъиёте намедиҳанд. Расонаҳои мӯътабари амрикоӣ навиштанд, ки Амрико ба Русия гуфта будааст, ки ҳамлаи террористӣ эҳтимол дар маҷмӯаи Крокус Сити Ҳол сурат хоҳад гирифт. Ин дар ҳолест, ки қаблан мақомоти рус гуфтанд, Амрико барояшон маълумоти умумӣ дода буд. Муъмин Аҳмадӣ мавзӯъро идома медиҳад. Нашрияи Нью-Йорк Таймс ва Вашингтон Пост аз қавли манбаъҳои худ дар хадамоти иктишофии Амрико менависанд, тақрибан ним моҳ пеш аз ҳодиса Амрико Русияро огоҳ карда будааст, ки хатари ҳамлаи террористӣ аз ҷониби гурӯҳи даҳшатафкани Доиш ба Крокус вуҷуд дорад. Рӯзи 7 март сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Русия шаҳрвандони Амрикоро ҳушдор дода буд, ки аз рафтан ба толорҳои мусиқӣ ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ худдорӣ кунанд, чун дар ин кишвар эҳтимоли рӯй додани ҳамлаи террористӣ вуҷуд дорад. Мақомоти амрикоӣ гуфтанд, пеш аз эълони расмӣ ба Русия дар бораи ин ҳамла хабар дода буданд. Сергей Наришкин, раҳбари хадамоти истихборотии хориҷии Русия, гуфтааст, воқеан Амрико ба онҳо чунин хабар дода буд, вале хабар умумӣ буд ва имкон намедод, ки ҷинояткорон шиносоӣ шаванд. Нашрияҳои амрикоӣ навиштанд, ки Амрико наметавонист ҷузъиёти хабарро бидиҳад, чун ин ба хабаррасонҳо хатар эҷод мекард. Аксари коршиносон мегӯянд, Русия ё ин хабарро ҷиддӣ нагирифт, ё иҷоза дод, ки ин ҳодиса сурат бигирад. Барномаи ахбори Озодиро идома медиҳам. Бо гузашти 2 сол аз куштори ваҳшатнок дар шаҳраки Бучаи Украина, сокинон ҳанӯз ҳам талош доранд ҳуввияти қурбониёнро маълум кунанд. Ба қавли мақомоти Украина, нирӯҳои Русия дар рӯзҳои аввали ҳамла ба хоки кишварашон садҳо нафар аз мардуми бегуноҳро дар Буча куштанд. Сарбозони рус 31 март аз Буча берун шуданд. Бо идомаи талошҳо барои маълум кардани ҳуввияти қурбониён дар Украина ҳамчунин мехоҳанд он чӣ ки дар Буча иттифоқ афтод ҷинояти ҷангӣ эътироф шавад. Идома дар гузориши Тоҳири Сафар. Гиромидошти ёди қурбониёни куштори дастаҷамъӣ дар Бучаи Украина. 2 сол пеш нерӯҳои Русия ба ин шаҳри канори Киев ҳамла карданд. Дар муддати тасарруфи як моҳа бештар аз 600 сокини шаҳрро куштанд. Роҳиби украинӣ Андрей Ҳаловин шоҳиди қатли мардуми бегуноҳ буд. Мехоҳӣ онро фаромӯш кунӣ, вале ғайриихтиёр бармегардад. Дар ин лавҳаи ёдгорӣ номи беш аз 500 қурбонӣ ҳаст ба шумули кӯдакон. Хурдтаринашон писари таваллуди соли 2020 аст. Роҳиби украинӣ кӯмак кардааст то ҷасадҳоро дар ҳавлии калисо гур кунанд. Мо кӯшидем онҳоро дафн кунем, ки дар кӯча намонанду ҳайвонҳо ё сагҳо ҷасадҳояшонро наёзоранд. Бо гузашти 2 сол ҳанӯз ҳуввияти 60 ҷасадро маълум накарданд. Мақомот саъй доранд тасвири комили ҷиноятҳои он солро ба даст биёранд. Мегӯянд далелҳои возеҳ ҳам доранд, ки мардуми осоишта на аз тирҳои тасодуфӣ, балки барқасдона кушта шуданд. Мо ҳоло ба навъе мисли пулис кор мекунем, ки масалан чӣ гуна як кас кушта шуд. Кӯчаи Яблонска 242. Мо маълум кардем мошинро бо норинҷаки зидди тонкӣ заданд ва 4 нафар кушта шуданд. Муфаттишон далелҳои шиканҷаро ҳам ёфтаанд. Бардоштани ин ҳама сахт аст, бахусус вақте достонҳои онҳоро мешунавед. Тасаввур мекунед ва сипас ба хобатон меояд. Наталияро сарбозони рус асир гирифта буданд, вале ба ӯ муяссар шуд, ки бигурезад. Хотироти он рӯзҳо азобаш медиҳанд. Мисли он аст, ки ҳанӯз хоб мебинам. Хобе мебинам ва бедор шудан наметавонам. Ин дигар зиндагии ман нест. Ман қаблан хоб медидам ва зиндагӣ мекардам. Ҳоло ин гуна нест, дигар аст. Мехоҳам хушҳол бошам, вале сахт аст. Наталия ба ин ҷо меояд то ёди амакашро гиромӣ дорад. Ҷасади амакашро дар канори ҷасади рафиқаш Олег дар кӯчаи Яблонска пайдо карданд. Тири снайпер ба пои Виталий хӯрдааст. Баъдан аз пушташ задааст. Олегро ҳамчунин дар шикам ва ронаш заданд. Баъди рафтани нерӯҳои Русия аз Буча дар рӯзи 31 марти соли 2022 аксҳои ҷасадҳои парешон дар ҳама ҷо паҳн шуд. Раҳбарони Русия гуфтанд, ки ин аксҳо саҳнасозӣ шуданд. Украина аз додгоҳи байналмилалии ҷурму ҷиноят хостааст он чиро, ки дар Буча гузашт, ҷинояти ҷангӣ эълон кунад. Барои сокинони Буча ишғолгарӣ тамом шуд, аммо ҷанг аз дари хонаашон дур нарафтааст. Ин як чиз аст, ки мардум дигар дар хиёбонҳои як шаҳр намемиранд, вале сарбозони украинӣ ҳанӯз ҳам мемиранд. Онҳо низ сокинони шаҳри мо ҳастанд. Ба хабари дигар, 20 апрел дар Душанбе нимарафони байналмилалӣ бахшида ба рӯзи пойтахт доир мегардад. Дар ин мусобиқаи анъанавӣ дар баробари варзишгарони тоҷик инчунин давандаҳо аз кишварҳои хориҷӣ иштирок хоҳанд кард. Нимарафони байналмилалӣ бо тасмими раиси шаҳри Душанбе сар аз соли 2010 баргузор мегардад. Тафсилот дар сомонаи мо. Дӯстони азиз, барномаи имрӯзи ахбори Озодиро ба поён мебарам. Ташаккур, ки ин 15 дақиқа бо мо будед. Хабарҳои бештарро метавонед дар вебсайтамон ozodi.org дастрас намоед. Ҳамчунин саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбуку, Инстаграм, Тикток ва Одноклассники дар хидмати шумо азизон аст. То дидори навбати худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.